салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз анамихе бо дар бораи паплино мешава. Якчанд паплина ман нишон метиҳам видеода, нархоша гап мезанам, баъд анамин суруғаша мегум. Касое ки мехоҳед, марҳамат, касе ки дар Тоҷикистон наёмада харидорӣ кунед. И дар анамин таги нависо меган пеши Корвон Ситида, амин якум риада анамин чизо фурӯхта мешава. Бисёрам паплинои хушрӯ, анаи боло чандтаи ки ҳастай доингай. Ма иҷа паплин хари омадам, ана инҷа распродажа шидай доинго 75 сомонӣ. Анаи тараф бинед, анаи тараф бо дига намуд паплино ҳастай. И паплино иҷада ҳастай 60 сомона, 50 сомона, 45 сомона. Анаи 75 сомонаяй. Бинед чихе паплини хушрӯ. Доин гуфта, дӯстони азиз, як бор дига такрор мекунам. Доин гуфта ин як намуд паплини тозара меган ки инами сифаташ хубай вайш. Инами сифаташ докаги нестай, беҳад хушрӯай. Баъд ҳамин вақте ки шуштиям, вай бо анами ҳолати пештараша нигоҳ мекуна. Хулоса анами хел маузи анамира харидестам барои вай. Бисёри баъд амира нишон додестай. Голои садбарг дора. Анаи тараф бинед. И тараф дӯстони азиз, анаи паплиное ки дар инҷа истодагиян, ино 50 сомонӣ, 55 сомониян. Анаи доингош бош, ана нигин дора 75 сомонай, 80 сомонай. Анаи болора бинед, анаи нигин доро 80 сомониян. Анаи се намуде ки якмай, ино доинг нестан, ҳамхе паплини одиян. Вале сифати иноям нағзай. Ана болода бинед дӯстони азиз, боло будагиё инаи саршавиёш, ино нархошон 45 мияй. Анаи джинсира бинед, поповзадаги як дуна будай, распродажа нархаш 110 сомон. 3 метр як, ами киртабори мондаги будай. Ана иҷада бо бинед, инаи замина бинед, чанамуда ма шумода нишон метиҳам. Анаи шахмадниёра бинед, чихе хушрӯа шахмадниё 55 сом 3 метраш. Ҳар кадом нархе ки ма гуфтестам, и як либосаша дар назар дорум нархоша 3 метр. Ана гулмайдора бинед дӯстони азиз, гулмайдо иҷа 55 сомонӣ. 3 метраш 55 сомон. баъд аз ана ино ҳастай, ино 60 сомонӣ. Ана инамудо 60 сомонӣ. Иҷа распродажа кардагӣ ҳастам. Ами як таи либос мондагия, аз анами сабаб ино распродажа шидагиян. Анами нархора ма шумода гуфтестам. Баъд анаи поёнаш доинга, ин доинго 75 сомонӣ. Бинед дӯстони азиз, шахсое ки харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат омада анамин якум вай, якум риади анамин таги навесо. Ана иҷада бо инаи хелиёш ҳастай. Анаи гулшам хушрӯй бинед. Иноям 75 сомонаяй. Ям доингай. Бисёрам хушрӯй. Иҷада интихоби доингора бинед, чихе бисёрай. Ям ами якум риадай дига ҷошай алакай. Ана гарошка бинед. Аз и гарошек чанд вай дора, ранг дора. Ино 60 сомониян. баъд ана иҷа нигиндоро ҳастай. Нигиндоро 100 сомон, 90 сомон. Анаи евростилоша бинед. Инош мисё сафедо боша 90 сомон, 100 сомон иёша. Нигиндорш ҳастай, бенигинаш ҳастай. Бенигинаш 80-75 сомон. Ана иҷа 110 сомонӣ, 120 сомонӣ инаи ёра бинед. Бисёрам хушрӯа. Ям паплинай. Марҳамат. Иҷара бинед, чихе бисёран ё. Ҳама намуд гулш ҳастай. Бо шахсое ки мехоҳанд омада, масалан омада хитон бо бинед. Инаи намудам хушрӯ гулш. Ям доингай 75 сомонай кабуча бинед.
байни шахматни доранд. Шахматниҳо 70 сомон, 60 сомон. Ози бо меравем бо аз дигар ҷоя ама шумода паплин нишон метиҳем. Нархоша гап мезанам. Анаи сабзе ки даи болоя коричневишам ҳастай, сиёшам. Ана дӯстони азиз, яке аз ин подписчикои мо пурсида буд дар бораи ҷойи фурӯшӣ наи сеюм дарвозаи Корвонай. Пеш аз широки рият бинед 93 005 06 27. Ана ми рақамода занг занед ҷойи фурӯшии 3 метраяй. Ман нархша намедонам, ман омадам инҷа маҳкам буд. Фақат ами яке аз ин подписчикони мо пурсон шуда буд. На марҳамат, и сеюм дарвоза тарафи оптовия. Ира бинед наиҷада широки рият меша ай риядои охирон. Наиҷа лесницай. Ози маиҷадам шумода айҷаям паплин нишон метиҳам. Ана дӯстони азиз, ма дар якум рияди сеюм дарвозаи Корвон қарор дорум ва дар инҷа намин намуд паплино ба фурӯш гузошта шудагӣ ҳастай. И тарафи оптовия сеюм рияд, тарафи оптовия сеюм дарвоза якум рияд. Ана мин намуд паплинора бинед. ин намуд паплино агар шумо омада иҷа харидорӣ кардан хоҳед, ана минигин доро сангои 3D дора 100 сомонӣ, 95 сомонӣ. На марҳамат. Бинед оз як ман ами гулора шумода нишон метиҳам. Касое ки мехоҳед мисол интихоб карда истодед паплин, ина бинед, баъд омада харидорӣ кунед аз куҷое ки хоҳед. ана нархошон ҳамаша нигиндоро 100 сомон. Сангои 3D задагия инора, сангош бо тозай. худо хоҳа ки дар оянда агар ами раҳо кушода шава, бо мо ба вай мешавем. ба касое ки ба Русия заказ мекунанд, мо доставка мекунем. ана бинед дӯстони азиз, дар инҷа ана дуюм рядам бинед, ам хеле 90 сомониян. Ина намуди шахматни, ана ин намудош 100 сомон. Инам нигин дорад доингай. баъд ана сиё дора, ина айгл бинед чӣ хушро ин айгло. Рангошон иёям доинган 100 сомонӣ. ина касое ки мехоҳад мисол паплинои гулмайда, паплинои мисол ҳар намуда узордор, ина бинед иҷада чихе бисёрай. ана гули садбаргдор ям хушрӯ. иҷа бо ина нусхои адрасӣ ҳастай. ду ранг ҳастай кабуто, ана и розови бо уно фиолетови гулмайдаям хушрӯвай. ино 85 сомониян. исетаи боло. ана поён боша, иёям 100 сомонаян. бо иҷа арзон меша, омада харидорӣ кунед дӯстони азиз. 95 сомон, шояд бо арзонтар кунанд. касое ки омада мустақилона харидорӣ кардан мехоҳад, ина масалан нелеиша бинед хеле хушрӯй. омада бо худи шумо нархи наво карда аз анами савдогаро харидорӣ карда гиред. мақсади ман нишон додани анамин паплино ба шумо. Шояд ягон кас да мисол барои интихобш ёрдам мешава, як фоида меёра ҳамин видео барои ҳавай ҳам ман нишон додистам. ана и болора бина, и болоям ҳам хеле нархошон ино ваяй дора 80 сомона, дора 75 сомона. ана дӯстони азиз, ду рияди болое ки ҳаст, ино 70 сомониян нигин доран, 70 сомониян. ино бо арзон мешава. бо метавонед ки мустақилона омада аз наздик бинед. ана ино 110 сомонӣ, 100 сомонӣ. ана ин намудоям беҳад хушрай, сангошон тозае. баъд бинед аҳамиятет сангои ино наздик ана мехе оро дода шудагиай ҷавз. глошам бинед чӣ хушрӯай узорошам. аниям хушрӯ. сурха бинед, тагиш заминаш тёмно-синяй. байни тигро ҳастай. качествои сифатои хубуш. ози и тарафам бинед.
ин тараф дӯстони азиз нами ряди поён ино ҳамаш 90 сомониян. ина гулоша бинед новинкора кадомаш ки новинка бинед ҳозираҳо ки маҳкаман ба фикрам фақат ами гулои нусхаҳое ки порсол буд ҳамоноям. тамошо кунед беҳад дар байншон гулои хушрӯ ҳастай. боварӣ дорам ки ба шумо низ писанд меояд дӯстони азиз. ини ёшам бинед анаи зардаш хушрӯ серияи гули зард дора. хайчи хеле ки мегӯянд ҳар кас анамин вай хча дора интихоби хча дора. анай болода дӯстони азиз паплинои лавдомании поповзадагӣ ҳастай. аднатонияно поёноша бинед лавдоманӣ ана бинед поён будагиёш як ана ино 130 сомонӣ я либосаш бо тарафи дигариш боша 190 сомон либосаш. ана иҷада дӯстони азиз бо ҳастай паплино ино 90 сомон 95 сомонӣ иноям нигина доранд. марҳамат бинед ҳама намуд гулҳош ҳастай. дар инҷа боз анаи гули рамашка гули кабуддор иҷад бо чи ҳастай нусхаҳои хушрӯ омада интихоб кунед бонувони азиз. анамин гули фиолетовидораш хушрӯ бари зарда будагӣ бари зарду сурх ранги комбахт метоба. ростига баъзан мебинӣ баъзан ами паплинора кирта кардагӣ ҳастанд то аз наздик набинӣ вай намефаҳмӣ ки ами паплинай ваю гулошонам худшонам мисли ами материали комбахт матои комбахт метоба. барои ҳавай ҳамана тамошо кунед каседа маъқулай омада интихоб карда ба ҳазур тамошо карда бинед. яъне поёное ки ман озин нишон додам ино 90 сомонӣ 85 сомонӣ. ана ряди болош боша ино 75-80 сомон бо шояд арзон мешава. ино марҳамат. дар бозор дӯстони азиз вақте ки мекобӣ дар анамин корвон паплинои 10 сомонаям меёбӣ метраш 10 сомонай вале ваё ё гулои пешинаян ё ки вай нусхаҳошон пешиная ё ин ки сифатош на он қадар хубай. аз ин сабаб ман ҳозир анаминора нишон додистам бо дар оянда низ ма шумода дигар бо хушрӯшам нишон метиҳам бо ё ки арзоношам. ана ин намудо 90 сомонӣ бинед чӣ қадар нусхаи хушрӯвай рангшам чӣ қадар хушрӯ и анамин 3 метраш 90 сомон. аз ин дар унҷа ман нишон дода будам азиз сурх. дар инҷа на инора бинед нигиндоро ҳастай ё чӣ қадар хушрӯан. баъдам хе гул доран аднатониҳои гулдорай 110 сомонӣ сифатҳои нақшай озимашмода бо бегулоша аминора нишон метиҳам. баъдан шумо метавонед ки омада мустақилона харидорӣ кунед. рангоша бинед рангои хушрӯ дора кабутуш розовиш. баъден инҷа ламинажо ҳастай ламинаж анамино ҳастай ино либосаш анами ламиражора 100 сомонӣ. аиам чанд ранг ҳастай баъд сангчаоша бинед тозая нигин дора хе сангча дора тоза хушрӯай. хай барои тоҷикистон аллакай анами мавсимаш гузаштагиам боша вале шахсое ки мехоҳанд гирифта монанд марҳамат омада бинед. дар инҷа анамин аднатониҳое ки озима шумода нишон додам аднатониҳои гулдора ино бенигиншан чанд ранг дора. и либосаш аминора агар омада харидорӣ кунед 70 сомон 60 сомон 75 сомон ам хелай нархошон нархҳои миёнаи умумиша машмода мегум. шумо тақрибан ам ҳисоби китоботона гиред
баъд омада харидорӣ кунед. Иҷа бо инчунин нахе однотонниёй ҳастай. Ами однотонниё чанд сорт доранд. Анаи сорташ 75-70 сомонаи либосаш бо ҳаст 45-50 сомона ҳаст. Бо ҳаст як намудаш 35 сомона. Ози иҷада машмуда инаи намудо 70 сомонаша нишон додистам. Рангоша бинед. Сифаташ хубай ира. Паплин ғавсай, паплини ғавси хушрубай. Тунуки хеле шолк надора. Ана бинед. Чанд ранг дора аи. Ози бо вайшам нишон метиҳам. Аи чишам будай, сафедшам будай. Ина шахсое ки мехоҳанд мисол ягон халати сафед касе духтура мехоҳад духтан аями ак намедонам меша намеша ё ки кофта медузанд марҳамат омада харидорӣ кунед. Ана ин намудаш 45 смаяй и сифати диюмшай. Ина бинед 45 сомонай бо ҳамина бо арзонаш бо ҳаст. И мумкин 40 сомонам шава. Аз инҷа озима бо шумода инаи намудора нишон метиҳам. И ласояй. Ласои нигиндор марҳамат бинед. Анами ласо нигиндоро 50-60 сомон либосаш. Чанд намудаи ҳамиам чанд намуд дора. Хулоса дӯстони азиз